агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми ваколадори давлатӣ дар соҳаи инноватсия ва технологияҳои рақамӣ буда идоракунӣ, татбиқи ҳукумати электронӣ, рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ, ҷорӣ ва рушди гардиши ҳуҷҷатҳои электронӣ, истифодаи имзои электронӣ, рушди савдои электронӣ, ба танзимдарории зеҳни сунъӣ, инчунин такмили равандҳои технологӣ ва дигар масъалаҳои вобаста ба самти фаъолиятро таъмин менамояд. Раванди рақамикунонии соҳаҳои мухталифи иқтисодӣ ва иҷтимоӣ мутобиқ ба ҳадафу афзалиятҳои муайяннамудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи тадбирҳои ислоҳотӣ ва бо мақсади таъмини шаффофият, баландбардоштани самаранокӣ ва беҳбуди сифати хизматрасониҳои давлатӣ амалӣ гардида истодааст. Дар 6 моҳи аввали соли 2026 бо мақсади рушди технологияҳои рақамӣ, дастгирии навоварӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди соҳаи технологияҳои иттилоотӣ бо иштироки раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба сохтмони маҷмӯаи муосири Айтихаб Душанбе санги асос гузошта шуд. Айтихаб Душанбе як аз бузургтарин лоиҳаҳои инфрасохторӣ ба ҳисоб рафта, фаъолияти он барои ташаккули экосистемаи иқтисоди рақамӣ, рушди зеҳни сунъӣ, соҳибкории технологӣ, тадқиқоти илмӣ ва омодасозии кадрҳои баландихтисос равона мегардад. низоми ягонаи гардиши ҳуҷҷатҳои электронӣ бо назардошти таҷрибаи кишварҳои минтақа таҳия карда шуда, ҷиҳати таъмини мубодилаи мукотибот бидуни истифодаи коғаз фаъол мебошад. низоми мазкур бо имзои рақамӣ дар беш аз 2980 мақомоти марказӣ ва ташкилотҳои зертобӣ, инчунин мақомоти маҳаллӣ насб шуда, шумораи истифодабарандагони он 25300 нафарро ташкил менамояд. тибқи низоми ягонаи гардиши ҳуҷҷатҳои электронӣ дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади таъмини шаффофият ва самаранокии пешниҳоди хизматрасониҳои давлатӣ, инчунин рушди низоми ҳукумати электронӣ, портали ягонаи хизматрасониҳои давлатӣ ҷорӣ карда шуд. дар доираи портали мазкур айни замон беш аз 116 хизматрасониҳои 16 мақомоти давлатӣ дастрас мебошад. дар давраи ҳисоботӣ беш аз 976644 нафар бо назардошти нафақагирон аз айнияткунонӣ гузашта, 62096 муроҷиат барои гирифтани хизматрасониҳои давлатӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. тавассути портали ягона хизматрасониҳои маъмул ба монанди иҷозат барои истифодабарии воситаҳои нақлиёт бо шишаҳои сиёҳу хира, маълумот оид ба доштан ё надоштани доғи судӣ, ваколатнома барои истифодаи воситаҳои нақлиёт ва дигар хизматрасониҳо аллакай дастрас мебошанд. маркази хизматрасониҳои давлатӣ дар шакли ҳузурӣ бо ташрифи шаҳрвандон ба фаъолият оғоз намуд. низоми байниидоравии ҳамгироии иттилоотӣ пули ҳушманд ҷорӣ шуда, мақомоти хизматрасон ба он пайваст гардида истоданд. ҳамзамон интернет-портали ягонаи давлатии ehukumat.tg ҳамчун инфрасохтори мутамаркази миллии иттилоотиву коммуникатсионӣ таҳия ва ба истифода дода шуда, дар дораи он сомонаҳои 94 мақомот ва ташкилоти давлатӣ муттаҳид ва ҳамгиро гардиданд. дар назди агентӣ муассисаи давлатии маркази ҳифзи маълумот таъсис дода шуд, ки фаъолияти он ба таҳкими амнияти киберӣ ва ҳифзи иттилоот дар низомҳои давлатӣ ва махзанҳои коркарди маълумот равона гардида, назорати ҳамаҷонибаи раванди ҷамъоварӣ, коркард, истифода, паҳнкунии маълумот ва татбиқи механизмҳои ҳифзи барномавӣ ба истиснои маълумотҳои дорои сирри давлатӣ амалӣ карда мешавад. ин иқдом ба баланд бардоштани эътимоднокӣ, шаффофият ва устувории низомҳои иттилоотӣ мусоидат менамояд. бо мақсади фароҳам овардани муҳити мусоид барои дастгирӣ ва рушди ширкатҳои соҳавии технологияҳои иттилоотӣ, IT Park дар шаҳри Душанбе фаъолият дорад, ки бо истифода аз имтиёзҳои андозию гумрукӣ 84 субъект дар он ба қайд гирифта шуданд. мавриди зикр аст, ки аз оғози фаъолияти агентӣ то ба имрӯз ҷиҳати таҳкими заминаҳои ҳуқуқӣ ва таъмин намудани самаранокии фаъолияти соҳа 5 қонун, 34 қарори ҳукумат ва 5 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қабул ва мавриди амал қарор дода шуданд. дар давраи ҳисоботӣ санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ташаккулдиҳандаи асоси рушди соҳа таҳия ва тибқи тартиб мавриди амал қарор дода шуданд. аз ҷумла бо қабул гардидани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими музди меҳнат ва пардохтҳои иловапулӣ ба кормандони соҳаи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ, имконияти муносиб барои ҷалб ва омода кардани мутахассисони ватании рақобатпазир фароҳам гардида истодааст. дар ин раванд сифати таъминоти кадрӣ баланд гардида, ба суръатбахшии раванди рақамикунонӣ ва афзоиши самаранокии хизматрасониҳои давлатӣ замина гузошта мешавад. бо қабули фармони мазкур яке аз се мушкилоти асосии соҳа, яъне норасоии мутахассисони баландихтисос, ки асосан бинобар сабаби рақобатпазир набудани музди меҳнат нисбат ба бахши хусусӣ мушоҳида мегардад, пурра ҳалли худро ёфт.
дар давраи ҳисоботӣ аз ҷониби агентӣ се ҳуҷҷати ҳамкорӣ бо ҳамтоёни кишварҳои хориҷӣ аз ҷумла ёддошти тафаҳум оид ба масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи соҳавӣ ба имзо расонида шуда, татбиқи минбаъдаи онҳо мавриди пайгирии масъулин қарор дорад. 11 майи соли 2026 дар доираи сафари давлатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии мардумии Чин бо ташаббуси агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Пекин IT форум баргузор гардид. Дар чорабинӣ 70 ширкати соҳаи технологияҳои иттилоотию камуникатсионии ҷумҳурии Тоҷикистон ва зиёда аз 120 ширкати бонуфузи технологии ҷумҳурии мардумии Чин иштирок намуда 28 санади ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. Бо қарори дахлдори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди муассисаи давлатии таълимӣ донишгоҳи инноватсия ва технологияҳои рақамии Тоҷикистон бо мақсади баландбардоштани зарфиятҳои кадрӣ лицейҳои равияи соҳавӣ таъсис дода шуда, корбарӣ ҷиҳати таъмини фаъолияти онҳо идома дорад. Татбиқи лоиҳаи биниши рақамӣ дар гузаргоҳҳои гумрукӣ идома дошта, то имрӯз ба ҷумҳурӣ 15 адад тарозуи ҳушманд ворид гардида, аз ин шумора 4 адад насб ва мавриди истифода қарор гирифта, насби тарозуҳои боқимонда идома дорад. ҳамзамон 4 адад сканери рентгении автомобилӣ, 20 адад сканери рентгении багоҷи мусофирон ва дар 46 дидбонгоҳи гумрукӣ камераҳои ҳушманд насб гардида, барои рақамикунонии гузаргоҳҳои гумрукӣ ва баландбардоштани шаффофият, самаранокӣ ва амнияти фаъолияти гузаргоҳҳои сарҳадӣ заминаи мусоид фароҳам оварда шудааст. марҳилаи аввали лоиҳаи рақамикунонии соҳаи суғуртаи иҷтимоӣ пурра анҷом ёфта, феҳристи ягонаи электронии мутамарказ таҳия ва ҷорӣ гардида, нисбат ба раванди ба таври автоматӣ таъин ва пардохти нафақа корбарӣ идома дорад. агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон минбаъд низ дар доираи ваколатҳои соҳавӣ ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои гузошташуда дар самти инноватсия ва технологияҳои рақамӣ чораҳои муассирро роҳандозӣ менамояд.